ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳӣ дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. чемпиони пешинаи вазни нимёна UFC Камаруддин Усман омода аст ки зидди ҷангуари бебохти вазни худ Шавқат Раҳмонов муҳориба гузаронад. биёед суханҳои Усманро гӯш мекунем. UFC барои ба ин муҳориба баромадан ҳамон шахсеро даъват мекунанд ки ӯро ҷангуари сахт мешуморанд ва онҳо чунин ҷангуарро ваҳшӣ меҳисобанд, чунки ба ин муҳориба дар муддати кӯтоҳ мебарояд ва шояд ки ҷаҳонро ҳайрон мекунад. UFC аниқ медонанд ки ба кӣ занг зананд вақте ки чунин корҳо рух медиҳад. агар ки онҳо ба ман занг зананд, пас ман ба занги онҳо ҷавоб медиҳам. як-ду чизҳоро аниқ мекунам ва агар ки мо бояд ин корро кунем, пас мо ин корро мекунем. ман чунин пешниҳодҳоро рад карданӣ нестам. ман муҳорибаҳоро дар 8 рӯз, дар 6 рӯз пеш аз турнир қабул кардагиам. барои ҳамин қабул кардан барои ман проблема нест, гуфтааст Усман. хотиррасон мекунем ки Шавқат Раҳмонов бояд ки моҳи декабр дар турнири UFC 310 бо чемпион Билол Муҳаммад меҷангид, аммо Билол Муҳаммад осеб гирифт ва аз ин муҳориба даст кашид. акнун Шавқат мехоҳад ки бо Камару Усман барои камарбанди муваққатӣ ҷангад ва чӣ гуна ки мебинем Усман барои ин муҳориба розӣ аст ва акнун ҳамаи кор аз ташкилот вобаста аст. оё онҳо чунин муҳорибаро ташкил мекунанд ё не? ҷангуари бебохти вазни миёнаи UFC бо Никал боварӣ дорад ки дигар ҷангуари бебохти вазни худ Шара Буллетро дар 90 сония манъ мекунад. ман бо ӯ ҷангидан мехостам, аммо ин муҳориба барои ман вазнин нахоҳад шуд. ҳатто нигоҳ нокарда ба он ки ман бояд ба Эр-Рияд парвоз кунам. ман ин корро мекардам, ягон мушкилӣ нест, аммо UFC шояд ки худи ҳозир ин корро намехоҳанд. шояд ки ман иштибоҳ мекунам ва барои онҳо фарқ надорад. ман метавонам ки ба Арабистони Саудӣ сафар карда аз ҳама маблағи зудро гирам, 90 сония, ва баъд ба хона баргардам, гуфтааст Никал. хотиррасон мекунам ки бо Никал гӯштингири хеле сахт аст ва ӯ ҷангуари бебох буда рекорди 6-0 дорад ки аллакай рӯзи 17 ноябр ӯро муҳориба зидди Пол Крейг дар турнири UFC 309 интизор аст. шаби гузашта варзигари тоҷик ҷангуари вазни 61 кг UFC Муин Ғафуров акси худро баъди тамринҳо нашр карда чунин суханҳо навишт. мағлубият дар ММА ба монанди ғалаба муҳим аст. онҳо ба ту кӯмак мекунанд ки тарафҳои сустии худро бинӣ, феъли худро сахттар карда ҷангуар ва инсони хубтар шавӣ, навиштааст Ғафуров. ва дӯстон, хотиррасон мекунем ки Муин Ғафуровро муҳориба зидди ҷангуари бебох Риня Накамура дар турнири UFC 311 интизор аст ки ин турнир рӯзи 19 январ дар Амрико баргузор мегардад. ва дӯстон, бо эҳтимоли калон муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук, реванш байни Ислам Махачев ва Арман Царукян мешавад. айни замон ташкилоти UFC муҳорибаи онҳоро расман эълон кардагӣ нестанд, аммо ҳам дастаи Ислам ва ҳам дастаи Арман ин муҳорибаро тасдиқ карданд. оиди ин муҳориба ҳатто мактаби варзишии Абдулманаб Нурмагомедов хабар дод. онҳо ана ҳамин аксро гузошта навиштанд ки Лос-Анҷелес, Ислам Махачев зидди Арман Царукян. ва ҳамчунин дӯстон, худи Махачев хабар дод ки омодагиҳояшро барои муҳориба оғоз кард. барои ҳамин дӯстон анонси расмиро аз ташкилоти UFC интизор мешавем. ва чӣ гуна ки мебинем варзигари тоҷики мо Муин Ғафуров дар ин турнири калон бо ҳамроҳии Ислам Махачев баромад мекунад. барои Муин ин чорум муҳориба дар ташкилоти UFC мешавад. худи ҳозир ӯ дар UFC 2 бох ва 1 ғалаба дорад ва аз ин муҳориба ояндаи карьера Муин дар UFC вобаста аст. барои ҳамин мо ба Ғафуров омодагиҳои хуби беосеб ва ғалабаи дурахшон орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.